Салом алейкум, дӯстони азизи ма. Хуш омадин ҳама каса ба канали ма. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Дӯстони азиз, мехоҳам барои шумо самбуса шӯрбо, коса самбуса 2 намуд ном дора, барои шумо пешкаш кунам. Беҳад болаззат мешавад. Ба мо 250 грамм миллиграмм об, каме намак, як қошуқча камтар намак ва равған 30 миллиграмм равған, ним пиёла камтара ва орда бо чашм мебинем дӯстони азиз, барои то сахт шуданша. Хулоса 800 грамм орд меравад. Тақрибан да хел 800 грамм меравад. Точнаша намегум, на глазвайша меандозем дӯстони азиз. Анами хел хамири оддӣ мешӯрем, сахтакак хамира бихелем. 5 минут хамири ҳами самбусара мехелем ки хел эластични шава. Мемонем рӯшам мепӯшонем, рӯ мегирам. То рӯ гирифтааму фарша тайёр мекунем. Ба мо лозимай 2 дона картошкаи миёна, 2 брида гӯшти миёна ва 1 дона пиёзи хел миёна средни. Беҳад самбусаи хеле бомазза мешавад. Дӯстони азиз, барои шумо тавсия медиҳам ки тайёр кунем, пушаймон намешавед. Навҳа гӯшта калон реза мекунем, ҳозир хеле кубикои калон мекунем, майда намекунем. Ва мисли хӯрокам гӯя мешавад, лекин таъмаш аҷоибот хушрӯяд. Агар помидор дошта бошем, помидорам ҳамроҳ кунем, бо сочнитар мебиёяд. Ман помидор надоштам, бе помидор тайёр кардам, ба болгарский андохтамша. Замороженный болгари дорум, ай ҳамо андохтам. Не. Тамом. Намак меандозем, зира меандозем, мурч меандозем, тухми гашнич ва красный перец. Каме равған. Анам хел ҳамроҳ мекунем. Ҳамо паприка мегам, болгарии сирхи куфташуда. Анам хел хамирмон беҳад хеле необычный хамире ки бисёр ки хелидагиемша, мягкий омадаги эластичный. Анам хел хамира ҷудо мекунем. Анам хел ба шакли кулача мекунем, мемонем. Дар ҳарорати 180 градус дар духовка 40 дақиқа мепазем дӯстони азиз. 40-45 дақиқа паст мемонем, хушрӯ мепаза. Пасти ки 180 то 200 градус мобайнда мемонем, миёнада. Самбусаи бо лаззати осонакай тез тайёр мекунем. Ва тесташам хел тесте мягкий хушрӯ мешавад. Кадоме ки агар бухоҳад, бо тесташ ба ҷои равған шумо сливичный масло андозен, маргарин андозен ба ҷои равған. Ма сливичный ҳами маргарин андохтанӣ будам. Маргаринам 1 када буд. Рости гап аз холодильникам набуровардам, фаромӯш кардам. Ба роғани ҳами алейна кардам. Аҷоибот тесташ хушрӯи мягкий и хрустящий теста омадагия. Анам хе 4-5 намуд приправа андохтагием. Ҳай бо иҷаш ҳастае ки бо хоҳиш дил фарзандо агар ҳама бухра роғани мисол думбаи гӯспан ё роғани гов 4 кунҷа майда реза мекунем, дар нӯшта меандозем. Ман кӯдаком нағз кунам, мебинам ба ҷудо мекунанд ҳамаи роғанора, наандохтам. дӯстони азиз, савол бисёр мешуд. Ман оста саволода ҷавоб метиҳам. Ман камтар серкор будам, камтар 1-2 кор буд, натонистам ки видеоам тез кунам. Иншоалло ҳаракат кардистам барои шумо. Савол дар бораи ҳамо арӯсак мерафт. Арӯсак пухтагиёша ман мепартофтам, ба мегуфтанд арӯсак кие? Шумо ҳами арӯсак шумо чӣ мешава? Видеоша нишон метиҳен. Арӯсак и келинмон мебошад, зани додарам. Видеода ҳастай тӯйшонам, партаги маракошонам, никоҳшонам, фотияшонам, ҳамаш дар ҳами канал ҳастай. Мо моҳи августа тӯй кардагӣ будем. И келинмонай. 1 додар дорум, 1 ака дорум. Ҳами зани додарам мешава. Ҳамроҳи модар зиндагӣ мекунам. Арӯсаки ба тавфиқи мисол кор кӯнаки хушрӯи арӯсаки мо корош ба худ худованд ҳамаи моро насиби келини ба тавфиқ
гардона ҳамае ки орзуе ки фарзандоша хонадоркунӣ дора ба ҳамамо насиб гардона. бонувони азиз, агар шумо дар ҷустуҷӯи ҷойи кор будед, пас ин маълумот маҳз барои шумост. ширкати Феберлик барои хонумон имкон медиҳад, ки аз хона истода кори худро дар реҷаи дилхоҳ пеш баранд. ширкат кормандони худро бо музди маоши баланд ва тӯҳфаҳои гуногун ҳавасманд мегардонад. шумо метавонед вақти худро ҳам дар назди фарзандону пайвандон гузаронед ва ҳам бо кори дилписанди худ, ки тариқи телефон онлайн сурат мегирад, машғул шавед. инчунин бонувони донандаи забони узбекиро ба кор даъват мекунем. ба қайдгирӣ ва омӯзиши кор ройгон мебошад. барои маълумотҳои бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. имконияти хубро аз даст маде ва ҳамкори ояндаи мо шав. занҳои азиз, ана ки ҳамаи шуморо даъват мекунам ба кори ширкати беҳтарин Фаберлик, ки тамоми чиз дорад, дору, тамоми парфюмерия барои кӯдако шампуну, барои калоно шампун, тамоми чизо дорад. шумо кор кунен, ҳам фоидаи калона мегирен, ҳам арзон мехарен, ҳам падарка мегирен, ҳам бонус мегирен, ҳам маош мегирен. ихе вариантора аз даст натиҳен. касе ки хоҳишманда нависен дар ҳамин номерои рӯи экран ба Осия, ҳами хоҳарак Осия ном дорам, старши лидер директори ҳами Фаберлик шудагиам, ба шумо ёрӣ метиҳанд, ҳамаша мефаҳмонанд. бо ҳамроҳшон кор мекунем, беҳтарин группа доранд, духтаро пушаймон намешавен. ман одамои дилпурра барои шумо ҳама вақт реклама мекунам, совет метиҳам ки ба ҳамо бо ҳамроҳшон кор кунен, одамое ки ман мешиносумшон. саломат бошен дӯстони азиз, номерашон рӯи экран дай нависен. анами хел дӯстони азиз, ҳамашам хамир шадиденда чӣ хел плитёнка печондам, гирдоштан хел мемонам. як дона тухма сафеди зардиш якҷоя хел мекобем шаб, хел болошта ҳамашонда мешакем. ман хеле ҷудо накардам зардиша, фақат сафедиву зарди якҷоя. 6 дона шуд. 6 дона тайёр мешавад. беҳад ба баракатай калонай ба сери кӯдако мехӯранд. ина дӯстони азизи ман, якташ калонтара, дига 5таш якчен. анами хел пухт, 45 дақиқада пухт дӯстони азиз. 40-45 дақиқада мепазад. пухт, анами хел бинен чӣ хел хушрӯй, аппетитни, ки хушрӯй омадаги ҳамин тесташ гарини мада махбул шуд. анами хел гарми ҳаст, ки қапида намешава, навай духовка гирифтагӣ меша. дӯстони азизина бинен ҳавлош чӣ хел омадистай, ҳавли ҳамо фаршаш. анами хел дирнаш сочнияй, хай бо помидор боша андозен, бо дигар хел сокш бо бисёртар меброяд. ҳамаш пухтагиай, картошкош, ҳамаи чизаш пухтагиай, бо лаззат. ина дӯстони азизи ман, анами хел мебояд. баъд савол шудагӣ буд ки шумо ба чӣ программа монтаж мекунен. монтажи ҳамин видеое ки ман мекунам, ман ба программа иншод мекунам. ҳоз суратша мемонам дар рӯи экран. анами программа қатъи иншод дар Play Market нависен, скачат кунен, бо даромаден ҳамаи ҷоша видеора мемонен, хитон мефаҳмен, уже осонай. видеора мебурӣ, видеора монтаж мекунӣ, скоростша баланд мекунӣ, овозша мекушӣ, овоз мемонӣ, музика мемонӣ, ҳамаш оддӣ када фаҳмондагиай. скачат кунем, бо ӯша хитон мефаҳмед. тарзи тайёр намудани десерт лимоник барои шумо пешкаш мекунам, ҳамчун пирогай. лекин мулоимаки хушрӯ мебояд, азбаски лимон дорад, ҳами бӯи ҳами пирог беҳад хушрӯай, бо ҳам таъмаш нотакрорай. ба мо лозим аст 3 дона тухм, 1 стакан пур шакар, 230 граммаи шакар, 1 қошуқча разрихли тел, 160 грамм маргарин дар ҳарорати хона мондагӣ мулоим бошад, 320 грамм ордай, 22 қошуқ орд мешавад дӯстони азиз, ва 150 миллиграмм ширай. шираш амиққа мешавад 150 миллиграмм, 1 дона лимон, лимона пӯстша тёрка мекунем ва 1 дона лимона сокша меҷафем дар даруни теста.
анам хел тестара ҳамроҳ мекунем, тухму шакарша ба венчик мековем. Иароҳӣ ки бе миксер тайёр мешавад. барои подписчико бисёр хоҳиш мекунам бе миксер боша, аммо барои шумо хостум анами чиза тайёр кунам. ва разрыхлителя андохтем, ҳамаша мековем. Якта лимона пӯстша тиёрка кардам, якта ҳамун лимона обша чиқидам. Қариб 1 пиёла об ровард. Беҳад лимони бо мазза буд. ин лимонора аз Тоҷикистон дӯстони азиз рӯй кардан, савғотиҳо аз Тоҷикистон. модара гуфтем, модарҷон рӯй кардан. худованд нигаҳбоншон боша, бо фикри морам мекунанд. 22 қошиқ орда 2 баробар мекунем. аввал як бор меандозем, бо дуюм бор меандозем. анам хел ба венчик мековем. унҷа камтар маргарини мулоими хушрӯшидагӣ набуд, дертарак ба ҳалш кардам, хе кофта ҳалш кардам. анам ин маргарина бароварда барвақт бумонем дӯстони азиз, мулоимак шава. вақти мулоим шуд, бо тезда ҳал мешавад. тестамона дар духовка дар ҳарорати 180 градус мемонем дар мобайн. ин листои майдада меша. ин рецепт камай тамошобинон, рецепт камай 3 дона тухқати дар анами размери 22 тайёр кардистам. тагутор плита гиронай гарм бе конвексия. баъди пухтан анам хел ороиша бо сахарни пудра кардам. касе ки чизе ки хоҳад, иш мувофиқи таби дили худтонай. касе ки то охири навора ҳамроҳи мо буд, саломат боша. худованд нигаҳбони ҳар яки мо боша. худованд ҳар мушкилӣ дорем, мушкиломона осон гардона ва ба орзу муроду мақсадомон бирасона. то наворҳои оянда дӯстони азиз бо мо бошем. хушбахтарини мард дорои 3 чиз аст. баъзеҳо дорои 4 чиз гуфтанд. яке зани хуб, дуюм хонаи хуб, сеюм савораи хуб. عليك بالتأني وأعط دون مني وسر نحو الثريا بسير مطمئن لا لن تنال فوق